мухлисони барса зиқ нашуда гаштен. хайчи гап не, аввалоштам хел зиқ мешин, баъд дат мекунем. салом. топ 5 чемпионат пауза шудааст. барои ҳамин имрӯз дар бораи зборниҳо гап мезанем. Роналду бар муқобили Ирландия. бахшиш. Ки буд вай? Не, Португалия против Ирландия. Криштиану Роналду дар 40-солагиаш ҳам ба сборнаи Португалия даъват шудааст. криш ба 1000 голи худ наздик шуда истодааст. ӯ ҳолиам 1000 гол назадааст. ҳамин Роналду қатъи Месси 100 сол дар футболанд. ё кай бас мекарда бошанд? гӯш кун вақти голи най. гапшон надорам. ирландиҳо барои баромадан ба чемпионати ҷаҳон ягон победа надоранд. Португалия бошад дар 5 бозии охир фақат ғалаба доранд. ҳатто дар финали ҷоми миллатҳо Испанияро шикаст доданд. Португалия ва Ирландия 10 бозӣ доранд. викингҳо танҳо 1 ғалаба доранд, ки он ҳам низ 30 сол пеш буд. коэффициентҳо барои ин бозӣ чунинанд. Португалия 1.27, ничия 5.20, победаи Ирландия 18. ма фикр мекунем ки Португалия яке аз фаворитҳои асосӣ барои баромадан ба чемпионати ҷаҳони 2026 аст. ба фикри ман криш ба 1000 голи худ наздик аст. фақат 1-2 пеналти намерасад. неста якум судяшинос?